Бародаро, буқаи гизала. Ина ғиноҷинакҳои фурӯшӣ. Ё ҳафт ғиноҷина, на? Ина гови қисир, бародаро. Ина гӯсфандои фурӯшӣ. Ё нарани омода, ака? Ҳамаш наран, а? Гӯсфандои фурӯшӣ, бародаро. Буқаи сияҳ. Ина бузои фурӯшӣ, бародаро. Ина буқачаҳако, бародаро. Ин гови ширдор, ин гӯсалачаш. Ина, бародаро, буқа. Ина ғиноҷино. Нархошу 5,5 ша. Ина гови ҷӯшо. Ин гӯсалачаш. Ина буқаҳако. Фақат пули додагӣ накажон. Ё буқаан ё ғиноҷин чӣ? Дар видеои имрӯза буққоҳои фурӯшиян, говҳои ширдоранд, гӯспандо, бизо ва ғайраҳо аст. Ғиноҷинои майдарам ҳаст. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Ин бародармон каналаш Савдо ТВ. Ҳатман даромада подписаться кунед, ссылка ш дар описания. Худрои подписаться кунед. Ин бародарам мошинбозора, говмобозора, иншоалло ба навор мегирад, пешкаши шумо мекунад, иншоалло. Ҳатман дастгирӣ кунед, бародарон. Мо иншоалло ҳамин дастгирии шумо пешравӣ мо. Ҳазор раҳмат барои диққататон, раҳмати калон, бародаро. Видеоро ҳатман то охир тамошо кунед. Худованд нигаҳбон. Ҳамун лайки бо бигира фаромӯш накунед. Ина ғиноҷинакҳои фурӯшӣ. Ё ҳафт ғиноҷина, на? Ғиноҷинои фурӯшӣ. Ин нархош чанди, акаҷон? 9000 та гира. Ҳардишта 9000? Ҳардишта 9000. Ҷой мешида. Ҳардишта 9000 мега. Ҳардиш ғиноҷина. Ё буқан ё ғиноҷин чӣ? Мана савол. Ғиноҷина. Ғиноҷина. Оха, акаҷон, ҳеҷ гап намеша, натарс. Ғиноҷинако. Э, шумо диёр намеяка, натарс. Нархош чанд диям? 4500. Бозор чанд шудора? 37, 38. 37, 38. Ина, бародаро, як хел одамо метарса, ки дар Ютуб диёр. Вай, бар параш камера. Ина буқаҳако. Фақат пули додагӣ накажон. Ҳардаш буқачаанд. Ё нархош чандиян, ака? 11 000 инсон. Чанд? 11. Ҳардиша? Ҳардиша 11 000. Бозор чанд шудора? Бозор то 98. То 9800, ака. Бозор кайсаст ша? Бозорда 9800 кайсаст. Бахм дақиқа розӣ нестӣ, ё? Дақиқа розӣ нестӣ? Меяку боло додам. Бародаро, ина гови ҷӯшо, ин гӯсалачаш. Нархи чанд боша? Чанд? 8500 гуфтаси. Бозорда чанд шуд? Дар бозор 800 кайсана. И чанд қай шир медода боша, акаҷон? 4-5 литр шир дода. Ина ғиноҷино. Нархошу 5,5, 6. Ин ба филм калониш шаша ё бо дигариш 5,5. Бародаро, нархошу 5,5, 6. Ин бозор чанд шуд дошта боша, ака? Бозор да чанд шукан? Бародаро, худтон мефаҳмед, бинед, бародаро, буқаи гизала. Тамошо кунед буқара, роҳат кунед, бародаро. Ин нархиш ҳардуша 1,31 гуфтаисана. Ира қатинаи 16 ҳазоре гуфтаисан шуа. Хуту гуфтаисе, бародаро. Тамошо кунед буқора, айни мақсад боқидагӣ тиёранд. Ина, бародаро, буқа. Ин нархша чанд ки, ака? Нархи чандай? 17 ҳазоруш мега. Бозорда чанд доранд? 14 да. Дақиқа ба фикр розӣ нестӣ. Шумо дил ту чанд мехоҳ фурӯшеш? Хеле аст. Ин гови ширдор, ин гӯсалачаш. Шуморо съёмка наминам. Ин аида кайсан? Ин нақша чанд кайша? 8.5. Бозорда чанд доран иша? 8,000. Бародаро. Ина бақачако бародаро. Ё чандия нака нархошуи бақачако? Ёра 35 мегем бо арзон. 3500 мегам бо арзон мешавад. Бозорда чанд доран? Бозор ҳар диша ҷоя 62 карса. Ҳар диша 62 6200 кайсан ба ҳамин дақиқа розӣ нестӣ, а? Бародаро. Ина бузои фурӯшӣ бародаро. Майли. Ё наран ё мода чӣ хеланд? Нарам мода аралаш. Нар мода аралаш. Ин нархош чанди бошанд акаҷон? 1000 сом гуфтесем бошад 800. 800, 1000, 700, 6.5, 650 ҳар хелая. Бародарои ғариб баҳри шумо ай тамошо кунед, роҳат кунед, фақат ҳамо класси бо бигиря фаромӯш накунед. Буқаи сиёҳ. Нархаш чанд шуд ака? 9000. Чикор кар ака? 9000. Бозорда чанд доранд? Бозорда чанд шикайсан? 8400 шикайсан да бозор. Бародаро да бозор 8400 шикайсан. Суғри намегирам. Гӯсфандои фурӯшӣ бародаро. Ҳамаш модаб дастиё. Ё нархош чандиян ака? 14 13. 14 14 13. Дуташ 1300. тамошо мекунем. 1400. Ҳазор раҳмат ака. Тамошо мекунем. Бародаро тамошо. Ин ё нархошон 13 13. Бозор чанд кард? 12 кард. Бозор 12 кард. Бозор 1200 да ика розӣ нести ба фикрам. Ина гӯсфандои фурӯшӣ. Ё наран ё мода ака? Ҳамаш наран, а? Қушқорои фурӯшӣ бародаро. И чандия нархошу? 4000 3000 ҳар хела. 4000 3000 ҳар хела ина бародаро тамошо кунед. Калон шави, калон шави охир. Калон шави. Ҳозир калон шави. И чанд боша ака? 4000? И 4000 бародаро ина тамошо кунед. Ина гови қисир бародаро. Ин нархаш чанд кай акаҷон? 9000. 9000-ш гуфтаисаст. Дар бозор чанд доранд? 8 муддайсан. Дақиқа розӣ нести ба фикрам.